Имрӯз мо қарор дорем дар хоҷагии деҳқонаи акаи Фаррух. Мо дар ин нафар чандин намуд сортҳои таҷрибавӣ, сабзӣ, карам, лаблабу дода будем ва имрӯз натиҷаи он кори меҳнати ин деҳқонро диданӣ омадем. Дар ин ҷо иштирок доранд меҳмонои мо аз шаҳри Хуҷанд, муҳтарам Ҳайдаров Абдусаттор, директори генералӣ ЖСК Нексигол, ва мистер Нилс, намояндаи ширкати Бео, мистер Олимҷон, намояндаи ширкати Бео дар Қазоқистон, ва сарагрономи ширкати мо акаи Мақсудҷон Отабеков қарор доранд ва устози мо, устози мо, блогери пешрафтаи ангур ва боғ Искандар Розиқов қарор доранд ва И бачаҳо деҳқоно, ино деҳқоно. Ино деҳқоно ва агромағозачиҳое, ки дар ҳамин минтақаҳои мо бо мо ҳамкориё доранд. Мизоҷони мо. Мизоҷони мо. Ва чӣ хеле ки мегӯянд, ки ҷаҳонро хурамӣ аз деҳқон аст, аз ӯ гаҳ зар, гоҳе бӯстон аст. Мо дар замини аки Фаррух имрӯзо ҳам зар дидестем, ҳам бӯстон. Сухан ба шумо, аки Фаррух. Мисол, меҳмоно. Хуш омадем, меҳмоно аз ҷои наздик омада ба ноҳияи Фирдавсӣ, заминои мо каса хуш омадем. Мо ҳамин ё таҷрибаи аз мағозаи Меҳрод акаи Саидалӣ гирифтагӣ будем. Ё розием, ҷои нав додам, ҳамаш нав даромад. Сухан дар бораи 95, 98% шуд. Мо зарар надидем, иншолло фоида дидестем, зарар не. Мо чанд сол шуд, каса акаи Саидалӣ кор кардем, ҳам мағозаи Меҳрод доруҳои явишам нағз, ошонам нағз. Ҳама ба ҳамин ширкат, ба ҳамин акаи Саидалӣ моро ҳам дастгирӣ кард. Мо нахоҳем, мисол, сабзӣ мо ҳам нағз шидагӣ. Шумо ҳам шоҳиди зиндаем. Карами фараво гирифтаем. Мо ҳам намегуфтем, ки ҳамин мешавад, то 4-5 кило, то 6 кило ҳам будагис пешиш. Раҳмат ба ҳамин ширкат, ба ҳамин калонои ширкат, ба ҳамин магазинчиҳо ва ҳама деҳқоно. Хуш омадем. Дигар миннатдорӣ мо ба ҳамин акаи Саидалӣ, ба ҳамин магазин Меҳрод мерасем. Раҳмат, ака. Сухани ифтитоҳиро ба муҳтарам Ҳайдаров Абдусаттор, генеральный директори ЖСК Нексигол медиҳем, ки барои кушодашавии семинар машварати мо оғоз кунанд. Ассалому алайкум бо як бори дигар, муҳтарам иштироккунандагон. Мо хеле хурсанд ҳастем, ки имрӯз дар ин майдон бо ҳамаи шумо вохӯрда истодем. Ин мазмуни онро дорад, ки он чие ки дар ин ҷо кишт карда шудааст ва он чие ки барои деҳқоно зарур аст, шумоён дида, оянда барои мизоҷони худ, барои минтақаҳои худ бояд ин чизҳоро ҷорӣ кунед. Баъд аз оне ки худатон бо чашми худ дидед, ки ин дар Тоҷикистон ин тухмиҳо ривоҷи хеле хуб дорад. Ба ғайр аз ин, мехостам ба акаи Фаррух миннатдории худро изҳор намоям, ки як тухмие, ки ҳамчун барои намунавӣ додагӣ, ҳамин чизе гирифта, калон карда, як касба нишон додан хеле мушкил аст. Бовар кунедтон, аз 10 одаме, ки мо ҳамин тухмӣ медиҳем, мумкин се одам нишон дода метавонад, ҳафт одами дигар ё нашуд, ё хатогӣ кард, ё дигар кор кард. Бинобар ҳамин, боз як бор дигар ҳамчун барои меҳмондорӣ, барои қабул дар хонаи шумо, дар замини шумо миннатдор ҳастем. Ҳамчунин хушомадетон мегӯям ба ин меҳмоно. Бо ин ширкати Бео ма аз соли 2009 кор мекунем. Аз соли 2009, ки мағозаи Мероҷ кушода шуд, ду ширкати бузург, яке аз онҳо барои тухми ширкати Бео ва дигаре ширкати Синҷенда, ки ҳамаи шумо хеле хуб медонтон, ҳамчун заҳрдору машғул аст. Ҳамин ду чизро, ду ширкатро мо интихоб карда, барои хизмати деҳқонон, барои ёрдами деҳқонон бо ҳамин ду ширкат то имрӯз ҳамкорӣ мекунем. Ширкати Бео чандин сол аст, ки ҳар сол ягон тухмиҳои навгонӣ дорад. Ҳамчунин ҳар сол метавонем, ки дар майдончаҳои тадқиқотӣ чизи навро ба шумоён нишон дода ва оянда мехоҳем ҳамин чизро, ки деҳқонон корида фоида баранд. Бинобар ҳамин, имрӯз ҳаракат мекунем, чӣ саволҳо бошад, аз тарафи сарагрономи мо Отабеков Мақсудҷон ако, аз тарафи намояндаҳои ширкати Бео муҳтарам Нилс ва Олимҷон ака, мистер Олимҷон, Олимҷон ака, Олимҷон ака, мо тайёр ҳастем, чунки ин кас вазифашон дар як ширкат фақат дар Осиёи Миёна тухмиҳоро 4 сол бояд кишт кунанд. Баъд аз 4 сол кишт кардан, ин одам вақте ки ҳисобот метиҳанд, баъд ин чиз барои дигар давлатҳо иҷозат дода мешавад, ки коранд ё накоранд. 4 сол ин одам бояд ҳар минтақада корида, ҳисобот шитиҳанд, ки дар минтақаи Осиёи Миёна ин чиз хеле хуб худро нишон дод ва барои фурӯш иҷозат гуфта ҳамин одам метиҳанд. Бинобар ҳамин, яке аз вазифаи ин кас дар Тоҷикистон инро дида, маҳсулоти кори акаи Фаррухро дида, бояд ки гӯянд, ки дар Тоҷикистон ҳам ин тухмӣ бояд ки ворид карда шавад. Мо ҳамсӯҳбат мешавем, вақтатонро бисёр нагирам. Ҳоло суханро ба меҳмонҳо ҳам метима, Саидалӣ. Якбора сухан кунам, як бор. Господин Нилс. Вам.